аз таънаи бадхоҳон маҳарос. аз гирумони дунё ва аҳмақон дилгир машав. санги бузургу вазнин небош, зеро ҳазорҳо хасу хошок ва барфу лой бар сари санг зада худ пора пора мешаванд, аммо санг побарҷой хоҳад монд. ба таънаву ҳамоқати пастии бадхоҳон диққат маде ва худро андармони ин макун. ба васвасаи онҳо, ки бадтар аз васвасаи шайтон аст, дода машав. ту бузургӣ, худотарсу худоҷӯӣ. бо чунин сифлагон на фақат ҷисматро, ҳатто фикри худро пайванд маде. зеро пайваста фикр кардани бадиву маккориву таънаву васвасаи эшон боиси хароб гаштани ҳаётат мегардад. ҷисману рӯҳан аз эшон дурӣ бигузин. ба дарахти бемева касе санг намепартояд. ҳама сӯи дарахти мевадор санг меандозанд. пас ту дарахти бузурги боровару серҳосил ҳастӣ. дил фориғ дор, ки худованд ба ту назари нек афкандааст. нигарон мабош, зеро ки ҳамеша растагор будиву худованд ҳама вақт дар пайи нигоҳбонии ҷисму рӯҳи туст. ҳаргиз фикр накун, ки ту чунин бадтинатону аз худо дуршудагонро ислоҳ карда метавонӣ. аммо кӯшиш макун, ки забони эшонро аз таънаи беҷой бубандӣ. танҳо хомӯшии ту ва бар ивази бадиҳояшон некиҳои ту ва муҳаббати ту бар ивази бад дидани эшон метавонад таънаву бадии эшонро ба гӯристон дафн кунад. муҳаббати ту ба дӯстону душманонат боиси рӯз ба рӯз бузург шудани манзалати ту дар ҳузури худованд мегардад. дӯст доштани ҳамаро омӯз, ҳатто агар душманат бошанд, зеро танҳо муҳаббат ба атрофиён метавонад забони таънаи душманонро бибандад.